Додситони кулли Тоҷикистон зимни ҳисобот дар иҷлосия гуфт ки Тоҷикистон барои боздошт ва истирдоди Муҳиддин Кабирӣ, раҳбари ҳизби фаъолияташ дар Тоҷикистон мамнӯи наҳзати исломӣ ва аъзои дигари ин ҳизб бо кишварҳои узви Иттиҳоди Аврупо гуфтушунид доранд. дар давраи ҳисоботӣ оиди истирдоди ҷинояткорон ба мақомоти дахлдори кишварҳои хориҷӣ 139 дархост ирсол ва 69 нафар ҷинояткорон ба ҷумҳурӣ истирдод карда шуданд. айни замон вобаста ба дастгир ва истирдоди роҳбарон ва аъзоёни ҳизби террористии наҳзати ислом Кабирӣ ва дигар аъзоёни ин ҳизб ба мақомоти дахлдори давлатҳои Иттиҳоди Аврупо ва давлатҳои будубоши онҳо корҳои ҳамарӯза идома доранд. дар айни замон Муҳиддин Кабирӣ дар вокуниш ба ин ҳарфҳои Додситони кулли Тоҷикистон гуфт аз муроҷиат ва музокирот дар нисбати боздошт ва истирдодаш хабар дорад. این گونه دعواها که گاه گاه صدا می‌آید این بیشتر به خاطر کار نشان دادن است، به خاطر آنکه گویا در این سمت کار کرده ایستادند ولی عملا خودشون هم میدونن که در این سمت نمیتونن پیشروی داشته باشن. اگر میتوانستند در همون ملاقات روبرو در ژنو که در یک تالار با پروکورور گنرالی نشسته بودیم در اونجا کاری انجام میدادند. Муҳиддин Кабирӣ раиси ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи наҳзати исломӣ аз баҳори соли 2015 дар хориҷ аз кишвар қарор дорад. Додгоҳи олии Тоҷикистон соли 2018 ӯро ғоибона ба муддати тӯлонии зиндон маҳкум кард. мақомот ӯро ба ташкили иттиҳоди ҷиноӣ, куштор, исьёни мусаллаҳона ва ҷиноятҳои дигар гунаҳкор донистанд. 2 соли пеш Интерпол ё полиси байналмилалӣ номи Муҳиддин Кабириро аз феҳристи афроде ки шадидан ҷустуҷӯ мешаванд берун кард.